дар чорабинии сараввал муовини сардори раёсати огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони вазорати корҳои дохила полковники милитсия пирмадзода бердидавлат зимни суханронӣ зикр намуд, ки роҳбарияти давлату ҳукумат ба ҷавонону наврасон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда ба ин қишри ҷомеа афзалиятҳои бештар дода шудааст ва барои хондану соҳибихтисос гардидани онҳо тамоми шароиту имкониятҳо фароҳам аст. ҷавононро мебояд дар партави ин сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат дар таҳкими давлати соҳибистиқлоли тоҷикистон фаъолона ширкат намуда обрӯ ва нуфузи онро дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам боло бурда номбардорони ин миллати кӯҳанбунёд гарданд. номбурда изҳори умед дошт, ки ширкаткунандагони ҷамъомади мазкур, ки хоҳандагони фаъол мебошанд, метавонанд дар масъалаи пешгирӣ намудан ва мубориза бурдан ба ҳар гуна зуҳуроти номатлуб дар байни ҳамсолони худ корҳои тарғиботиву ташвиқотиро ба роҳ монанд. ин як пешравӣ ба анамуд сатҳи пешгирии ҷинояткорӣ дар байни ноболиғон мебошад, ки ва хонандагон аз ин суҳбату вохӯриҳо як ҳисси ватандӯстӣ, ҳисси як масъулиятро дарк намуда истодаанд, ки анамин барои паст шудани сатҳи ҷинояткорӣ дар байни ноболиғону ҷавонон ва пешгирии ҳизбу ҳаракатҳои террористиву экстремистӣ як натиҷаи худро медиҳад. дар идомаи ҷамъомат миёни иштирокчиёни чорабинӣ табодули афкор сурат гирифт. аз ҷумла ҷавонону наврасон бо таклифу пешниҳодҳо баромад намуда сипосу миннатдории худро ба созмондиҳандагони ҷамъомади мазкур баён дошта қавл доданд, ки дар ҷавоб ба ҳама дастгириву ғамхориҳои роҳбарияти олии кишвар кӯшиш менамоянд бо баҳои хубу аъло таҳсил карда дар оянда барои халқу ватан хизмат намоянд. изҳор гардид, ки аксари онҳо дар кори тарғиби тарзи ҳаёти солим, таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва ҳифзи суботи ҷомеа бо кормандони милитсия ҳамкории наздик доранд. ҳамзамон кормандони ниҳоди мазкур дар ҳамкорӣ бо хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид варақаҳои таблиғотӣ оид ба ҳадафҳои барнома ва пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ миёни ин қишри ҷомеа ба иштирокчиён тақдим намуданд. ҳама вақт мехонем конвенсия